آیا می‌خواهی ریش خود را زیاد نمایی یا می‌خواهی موی سر از ریختن ماند یا می‌خواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا می‌خواهی خود را فربه یا خراب کنی، پس به شما صاف سودا را توصیه می‌دهیم. و یا شخصانه می‌خواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه به صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دست‌افکنی نیز کرده می‌شوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریستیجی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Мо имрӯз якчанд ахборотҳои нав дастрас кардем ки айни ҳол ба шумо пешниҳод мекунем то охири навор тамошо кунед. Ва як чизи дигара ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки дар видеои пештара мо қайд кардагӣ будем ин чиза. Мо як филми тарбиявӣ ба навор гирифтем ки рӯзои наздик ба шумо пешниҳод мегардонем. Интизор бошед. Бениҳоят филми хубай ва якм серияш дар канали Юристиҷей меброя. Давоми кино дар канали S-Film номи канал дар рӯи экран астай. Интизор бошед бародарои азиз. Аввалин ахбороти мо оиди ба имзо расидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф. Бинобар қонунигардонӣ дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон низ қонун. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф бинобар қонунигардонӣ дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имзо гузоштааст. Қонуни мазкур бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи шаҳрвандон ба иқтисодиёт, таъмини шаффофият, бозгардонии дороиҳо ва маблағҳои шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ба иқтисодиёти миллӣ ва фаъол гардидани сармоягузорӣ барои рушди соҳибкорӣ қабул шудааст. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дороиҳо ва маблағҳои худро мутобиқи қонуни мазкур қонунӣ мегардонанд барои содир кардани ҳуқуқвайронкуниҳо ба ин дороиҳо ва маблағҳо алоқаманданд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ, маъмурӣ ва интизомӣ озод мебошанд. Ҳамчунон қонун барои онҳо имтиёзҳои андозӣ ва кафолатҳои давлатиро пешбинӣ менамояд. Матни пурраи қонуни авф дар матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нашр карда мешавад. Ахбороти навбатии мо оиди ваксина гузаронидан дар Федератсияи Россия оиди муҳоҷирон. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Федератсияи Россия бисёре аз маҳдудиятҳои нав ворид кард ва ҳамчунин ба муҳоҷирон таъкид кард, гуфт ки ҳамарӯза 700 муҳоҷир бояд ваксина гузаронда шаванд ва муташаккилона ва ройгон чӣ гуна дар Москав муҳоҷирон ваксина мешаванд, айни ҳол мо ба шумо мефаҳмонем. Санаи 29 июн дар Москав барномаи эмгузаронии коргарони хориҷӣ алайҳи беморӣ оғоз ёфт. Чанд рӯз қабл президенти Федератсияи Россия Владимир Путин дастур дод ки ин раванд доир карда шавад. Сабаби ваксиназании шаҳрвандони хориҷӣ оғози маъракаи мубориза ба беморӣ дар Москав аст. Нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Шурӯъ карда аз 18 июн мақомоти Федератсияи Россия корфармоёнро вазифадор кардааст ки ҳадди ақал 60% кормандонро эм кунанд. Яъне ки мақомоти Федератсияи Россия ҳар корфармора вазифадор кард. Ҳар як корфармое ки ташкилот дора ё ки ягон муассиса дора ё ки ягон биноҳои сохтмонӣ дора, ҳамашона вазифадор карданд ки ҳадди ақал 60% коргарошона ваксина бигзаронанд ва ваксина гузаронидан барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Россия ройгон мебошад. Нуқтае ки муҳоҷирон бояд ваксина бигзаронанд дар Москав дар маркази савдои Садовод кушода шудааст ки ҳамарӯза аз соати 8 то 20 бегоҳ бетанаффус кор мекунад. Яъне ки дар маркази савдои Садовод ки ҳамаи муҳоҷирон медонанд уҷара ҳамарӯза аз соати 8 субҳ то 8 бегоҳа ваксина мегзаронанд. махсус и ташкилот барои муҳоҷирон шудагия дар маркази савдои Садовод.
дар як мавзӯи дигар ҳозир суҳбат мекунем ки бисёре аз нафарҳо пурсон мешаванд. Яъне мо дар чандин барномаҳомон қайд намудем, гуфтем ки баъзе ҷойҳое ҳаст ки Федератсияи Россия маҳдудиятҳо ворид кард ва баъд чандин нафарҳо савол доданд ки оё дар саросари Федератсияи Россия карантин карда мешавад ё ки не. Бародарони азиз, карантин дар саросари Федератсияи Россия карда намешавад, вале ҳаст баъзе ҷойҳое ки талаботҳои нав ворид кардагӣ ҳастанд. Мисол мегирем, агар марказҳои савдора, магазинҳо, супермаркет, ана ҳамин ҷойҳое ки ягон шаҳрвандои хориҷӣ кору фаъолият мекунанд ё ки ҳамун шаҳрвандои рус ҳам бошанд, агар бояд дар ҳолате ки кору фаъолият мекунанд ва ё ваксина гузаштагӣ бошанд аввалан, ва дар ҳоле ки шумо агар корам накунед, кордроӣ бирен ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем, бе ҳуҷҷати ваксинаи гузаштагитон шуморо дар кор қабул намекунанд. Ва боз як ҷои дигара мо қайд намудем, кафеҳо ва ресторанҳоро низ ҳамчунин ба монанди ҳамин бе ваксина гузаштагӣ кор намегиранд ё шахсиятҳое ки кору фаъолият мекунанд дар ин ҷоҳо бояд ки ваксина бигзаранд. Ва оиди карантин нашидан, президенти Федератсияи Россия Путин худаш низ дар суҳбаташ қайд намуд, гуфт ки ҳанӯз ба нақша гирифта шудагӣ нест оиди карантин кардан дар сартосари Федератсияи Россия. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем, ахборотҳои нави моро интизор бошен ва агар боз ягон ахбороти нав мо дастрас ки намудем, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. Дар канали мо обуна шудана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.